салом дӯстон, дар дарси навбатӣ ба шумо формулаи промежуточни итогиро мефаҳмонам ва дар айни замон фарқ байни сумма ва промежуточни итогиро мефаҳмонам. Мо дар инҷо ном дорем, номҳои одамон, номи шаҳрҳо ва миқдори фурӯш. Агар сумма нависем, ҳама инро ба мо ҳисоб мекунад, лекин бо филтр иваз намекунад суммаро. Вале промежуточни итоги вақте филтр мекунем ягон шаҳрро ё номро, суммаи ҳамон филтр кардаамонро нишон медиҳад. Дар мисол мебинем, баробар мегузорем сумма, табро зер мекунем, миқдори фурӯшро интихоб мекунем. Барои санҷиш ягон шаҳрро интихоб мекунем, масалан Душанбе. ҳамагӣ 10660 сомонӣ фурӯш шудааст, лекин сумма дар инҷо сумма иваз намешавад. баробар менависем промежуточни итоги, табро зер мекунем ва баъд аз инҷо суммаро интихоб мекунем. боз як бор дигар табро зер мекунем, нуқта вергул мегузорем ва баъдан миқдори фурӯшро интихоб мекунем. энтерро зер мекунем. як бори дигар Душанберо интихоб мекунем. 10660 сомонӣ фурӯш шудааст. кӯлоб бошад 6810 сомонӣ. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, ба рафиқонатон фиристед, обуна шавед ва саволҳои худро дар комментария нависед. дар амони худо.